Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, собиқ ном Кӯйбеш, дар хонаи Ҳоҷи Муродалӣ партияи нав говҳои гусаладору говҳои буғуз омадагӣ аст. Ҳозир дар давоми видео маълумоти ҳамаи ҳамин молҳоро метиҳем якта ба якта. Иншоаллоҳ ҳамаш нархошон сабукай. Хоб шумо бошад навора нагзаронда то охир тамошо кунед, маълумотҳоро бигиред, хушрӯ маслиҳат карда баъдан харидори аниқ шуда ба алоқа бироед. Касоне ки дар канал меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавед. Хоб лайкҳоам аёд набурояд. Навошамо наворо сар мекунем. Ба диққати бародарони чорвопарвар мерасонем, ки дробилкаҳои универсал дорем. Беҳад сифатошон хуб, фирмаи Алтимур, истеҳсоли Ӯзбекистон. 3 киловатта алюмин, 4 киловатта алюмин, 4 киловатта меди, 6,5 киловатта меди ҳам дорем барои касоне ки киловатти калон мепурсанд. Мана ана мино 6,5 киловатта медианд. Хоб нархошон аз 3500 сар мешавад то 4000 сомона. Доставка шиқати бародаро. Касе чӣ хелиш дар кора муроҷиат мекунем. Баъд на хел ҷодо дорем, ҷодои дастӣ. Ҷодои дастӣ, на корчошон алмаз не, занг намезанад, беҳад чизи хубай. Иам истеҳсоли Ӯзбекистон. Ира майдошон 700 сомонӣ, ана намуд калоно доранд. Калонош 1000 сомонӣ. Касе ки дар кора муроҷиат мекунад, рақамҳо дар рӯи экран. Адреси ӯ дробилкаву ҷоду дар ноҳияи Дӯстӣ, номи аввалаш Ҷиликулай. Касе дар кора номерро мемонам. Ин номер фақат барои дробилкаву ҷоду, барои молҳо алоҳида номер мондагием. Ассалому алайкум ҳоҷӣ. Ва алайкум ассалом. Ҳоҷӣ, аввалиш ки раҳмат ки дубора нархҳоро хоб арзон мондастӣ, чанд подписчико миннатдорӣ изҳор карданд. Боз ҳам иншоаллоҳ ки як рӯз ду рӯза тамом шуда. Нешикра ду се канал як рӯз ду рӯз мекашад тамом мешавад. Боз ҳам ба хотири ҳамин подписчико мо 70,000 гузаштем иншоаллоҳ. Ҳамин дафъа як нархҳоро сабук мемондем, бо зури бад. Иншоаллоҳ. Ба хотири ҳам подписчико. Мо ячи мемонем. Ман мамурҷони молҳоро мехарам, меорам, проверка мекунам, як ҳафта, як рӯз, ду рӯз, 10 рӯз, мақсад нағз бошад, буғуз мезоинам. Ҳамош ки хубай беайбай мегирам, каналда мемонам. Ячи ман ҳаққи хидма мемонам камтар иншаалло. Бояд чи мекунем, доставка мекунем. Ана бо бурда дар хонаи соҳибаш метиҳем. Гуфта намешавад, молҳо нағз, ягон проблема надоранд. Ҳама навор монда гап задагем ин чиза. Як ягон ягон проблема кард дар хонаи ӯ марда, ки ҳайвонай. Мо возврат қабул мекунем. Шит гап нест ҳоҷӣ. Хоб навошам сар мекунем маълумотира. Аз ҳамин. Биёр. Гусолаира биёр олам ки. Гуноҷин. Гуноҷинча якум гусолаш карпачак. Ана. Мо нархҳоро иншоалло ҳозир як нархе мемонем ки ҳамон марда ки молгир ҳам моли хуб мегирад, ҳам иншоалло моли беайб мегирад, ҳам арзон мегирад. Я Мамурҷон саҳара ҳозир бега ҳама ё ҷӯшидагӣ ани моло. Ҳамин ямиода сина баъзан ҳолатҳое мешавад ки мисол думиода мекунем. Ёра накардем, худат медонем. Мақсади мо бега ва съёмкамон, аз сабабе ки маърака дӯстӣ дорам, саҳар съёмка кардем, ин саҳар сина ами шавина шуда. Шид гап нест, қабул. На улум кард бародаро, ҳозир ҷӯшиданоша мебинӣ. Як бор айдорӣ бинед, ягон кас қапидагӣ нест. Гусала дар пеш истодагӣ ай баҳзур. Мана чоко. Оноҷин ёшака, якин гусала иншоалло. Бас будагиста? О, ба қабул оҷи. Тамом. Не чор чорчарам дидем. Не дандоноша. Вообще накафонда. Дандон накафонда. Иваз накарда, вале дандонои гусолагиша. Гусола беҳтарин мо. Каш як бор гаштаношам гу. Хайка. Э гусолара вай вай калона э бағалаш карди. Бародаро ина ра гаштанош. Дурусттар қабазамҷон. Ра гаштанош 100% карпача. Хоб нарх шоҷи 15800. 15800 муомила доставка аст. Ҳаст, ҳаст. Иншоалло нархошон созад. Э арем хоҷагии нав хоҷагӣ айку. Аҳа. Барамо. Нархоз наво. Уса. Бояд молои нағзе худо хоҳад дар ахир наво омодан мегирам. Хоб бародаро ина гузаштем гови дуюм. Боз улум мекунам, баъд ҷӯшиданашам нишон медиҳам. Бародарам як чиро фаромӯш кардам, ҳамин гусалаи ҳами буқача буд. На. Ишам гусалаш мода иша. Иш гусалаш мода. Ҳаминро гуфтамонем, аёд набурая. Бародаро ина ҷӯшиданаш. Ишам гов ёша. Дутаи пешина ҷӯшидаста, ям кас қапидаги нест. Ёша биҷӯшон. Дутаи дигариш барои сад поидави кор мекунад, чор чека. Не, аҳлиашам мошаллоҳ. Бикашед. Дандоншо ки? Манай дандоношо бародарон. Шид гап нест, қабул. Аки чандум зои ёрам мардум худаш гап мезанад. Мардум ози барои гуфтем ку барои як гова харидан се-чор та мисол советник дора. Мепурсанд, мебинам, мебина худаш мега ки чандум гусолаша. Ҳайка. Мана бародаро ра гаштанош. Мошаллоҳ лоҷин ча касе бигира. Аввалаш худо баракат меёбад. Худо хоҳад. Мана бародаро ай баршам хушрӯ тамошо кунед. Ҳоҷи нархаш. И қатинем алача я нарха, иша маълумот метем, ба ҳар чи нарх мегем. Тамом, қабул. Не қати. Хоб, мегзарем ба гови сеюм. Хоб, гови сеюм гусалаш мода. Ҳозир улум мекунад, ҷӯшиданаш, дандонаш ҳамаша нишон медиҳем по порядку. Ина ҷӯшиданош. Гутаи аввал. Бобояша биҷӯшам. Гутаи дигариш. 100%. Ягон кас қапидаги нест, гусала дар пеш. Кифоя? Қабул оҷи. Хоб, ҳозир дандоноша мебинем. Бародаро ина дандонош. Шит, қабул. Шит бикаш. Ҳозир рагаштаноша мебинем. Даст рӯз хоб. Хоб, рафтем ана рагаштанош бародаро. Гови сирхала. Мана бародарон. Хоб, ҳоҷи нархаш. И қатибаи ҳар чи нархе ку низдаини мазорӣ. Низдаини мазорӣ. Нарх боло рафтан мегирад уса. Гусалаш мода. Мода, ё. Гови чорум. Ина улум кардаиста, ҳоз ҷӯшиданашам нишон медиҳем. О, бародар, мана ҷӯшиданашо бинед, ҳоз улум кардем. Ҷӯшиданаш дутаи аввал. Гови ягон кас қапидаги нест, гусала дар пеш истодаги ай. Ира бинед, осон ҷӯшида. Мошаллоҳ, ай, мошаллоҳ. Дутаи қафо. 100% чорчоча. Хоб, я дандонашо бинем. Бародаро, мана дандон. Шит, қабул. Ҳозир рагаштаноша мебинем. Мана рагаштанош гусалаш буқача будааст бародар. Хотир наброя. Дароз ки, дароз ки, панҷ панҷ дар пишиш парту. Панҷ. Бародаро, ин гусалачаро бибинед, чӣ хел гусалачаи буз бола. Афтова як кам тарак мумкин навор мо хира меояд, бахшиш. Ана. Та таваккал ба Худо. Нархш ҳоҷӣ. Нарх се та як ҷоя як нарх мешавад. Се та як ҷоя. Ина як бор нишон бите ҳар диёшам. Ина говчаи хушрӯ, ина ҳо нағз молчакон ёрам. Ҳар сеш як нарх ҳозир мешавад, Худо хоҳад. Шид гап нест. Хай хеле гап задем, нарх иншаалло ки нархи дастрас мебудем ба хотири подписчикои худат. Бародаро, гови рақами 5. Ана макиданош. Бародаро, мана ҷӯшиданош. Гусала дар пеш ка хапидагӣ нест буғо? Не, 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 хеле иншаалло ки намехапиш гоши. Қабул оҷи. Кашиш лаб гардон. Дандонша, дандонша. Мана дандонош бародаро. Эм хурдай. Шит қабул. Ҳоли мешува дандоноша, гов ба ақлай. Мана рагаштанош бародаро. Шири зур дора ба фикр. Не, не, шириш нағзай. Аки ма даш нашуд, масалан широшон гап намезанам ягон наворум да. Ба хотире ки ис я бор бигардум ки ҷон. Яхе одам бара тарбия намекунад, баъд ҳарчи мега ки шириш қабла чи ҳам тарбия кардӣ мехӯрӣ, накардӣ намехӯрӣ. О, дуруст. Доран шир ҳамун ягон хоҷагӣ да мерасад. Ина бародаро. Иншолло як оиларо 100% овод мекунад. Ҳо, иншолло. Ёра сета як нарх гуфтагӣ. Ҳо, ина ишам бози маълумотоша ишам метем. молчаки нағза, ишам як нарх, ҳар се як нарх. Ака ус арзон буд 15 800 якум гов. Ҳақи омадан мега пулошон баланд рафтан мега баланд мешава ахир. Ай пулон боло рафтесин. Бародаро, мана и гова бинед. И гусалаш нарай мода? Модай. Гусалаш мода. Базебча мода. Моли базеба инакина сам. Мамо. Аслан дами ҳар дами майдо говчои базебча мошолло. О, бародаро, мана ҷӯшиданош. Гусала дар пеш, говаша хапидагӣ нест. Иёра намехапи, Худо Бутаи хоҳад. аввал. Намедонам иншаалло. Ира осон ҷӯшиша бинед бародаро. Мошолло. Уваёша ҷӯшо. О. Ош, ош, ош. Ай, ма тарси чӣ? Ай, навор кам кам метарсам. Дар тагиш медуроид телефон қати ҳайрон мешавад чӣ гап ай. Қабул оҷи. Хоб, мана ҷӯшиданош буд бародар, Мошолло, ози дандоноша мошолло. мебинед. Ханаҷина. Ҳол базебча ине ки. Дандоноша, ҳоли ятаи вай буда, дандонои гусалагӣ гусалагиша. дошта. Хай мумкин якумша. Бикаш. Бародаро, рагаштанош, гови шорак. Нағз ая, мамо. Гови базеба ина. Касе бигира, Худованд баракат биёр, насибиш кунад. Баъд Маъмурҷон подписчико меги арзон ки барои подписчико ман мекунам. Худо баракат биёвад. Лекин ҳаморам як кам кам бозорора назорат бикунанд, нарх навора Шит. бибинанд. Баъд мисол мегирем гап зананд ки ҳо дар ҳақиқат ҳамин одам баланд намонда буда ин нарха. Қабул, иншолло ки фаҳмидам. Баъд ҳамун масъалаи доставка ку ака. Ӯ наворда гап задем. Худо баракат бита баъзан подписчикота. Ҳамаха адреса нағзмон меган. Як ҷо меган, мевор мекунӣ, роӣ мекунӣ, ким киҷо роиш мекунӣ, мол ким киҷо мера. Ҳамун адреса точноша намеган баъзанаш да. Худо баракатшон бита. Худованд ҳидоятшон бикунад барои ҳамин хеле характершон. Иншолло Нарх мекунем, буд мекунем. Ина мисол худат барои подписчико ғам хӯрдӣ, арзон бикун, арзон бикун. Бор мекунем, мола роӣ мекунем. Бародаро, ҳамин адреса точно гап занед, ҳамин мардак мебара шумода. Ҷое набоша мебара, фақат ҳамин точно бигӯен ки Аки вай ба хотири чото баъзеш туғри бигирад. Баъзе ба хотире ки адреса нотуғри мега, қарибтар номша ҷоша мега ки ман скидкара калон бикунам, муомилара калон бикунам, ва хай мебарада мега, мисол мумкин хеле фикр мекунад. Аки як коре шава, аки мо як коре кӯшиш мекунем, худо парвардигор кунем, баракат бишад шуморо. Шумо як кор кунем, мо баракат бигирем аз шумо. Шид, иншоалло расондем. Ҳамин як коре кунем ки на сех сӯзаву на кабоб. Ҳо, сета як нарх гуфтем. Ҳар сеш 21 500. 21 500. Муомила доставка дора. Муомила бигирум мега чи? Доставка. Хеле шиду наворда. Сета як ҷоя гирифт, як кас, як кас дута як ҷоя гирифт. Хулда муомила нағз шид. Муомилаш бо нағзтар мешавад. Як одам сета гирифт, як одам дута гирифт. Ба ҳамин хотир то бегара молум буд шид, дигаро занг мезананд, мегӯм мол тамом шуда, хай ята бо гирифтан мардум. Мегӯм бародарои азиз, мол тамом шуда, мега ки молоро барои ҳамин реклама мекунед шумо, моло фурӯхтагӣ молоро мекунед. Субҳоналлоҳ, мара чӣ зулм омадай? Ма пул метум ин мардака навор мекунад, ягон ҷои паноҳш нест. Ма як рӯз ма бекор мекунем, қафои раҳ мегардам. Ин қадар мисол азобу мушаққат, ма моли савдошудагира мемонам дар канал. Ҳамаи барои фурӯш, ҳамаи барои шумо. Лекин хай савдо мешавад, шукри худо, савдо мешавад. Ма чӣ кунам? Барои ҳамин бародаро ҳаракат кунем. Сразу хак мемона, баъзан молеш ҳаста ки баъд мемона, дар давоми як ҳафта савдо мешавад. Аксари наворомон ози ами як рӯз ду рӯза тамом шудааст моло, шукри худо. Ай пушти ин мол, ин навор бо чанд моли дигар савдо шудааст. Гусолаи кала биёре, бача. Кала мошалло гови серши райнаки. Гусолаш мода. Гови аҳлай. Маълум ай. Ёшай, аҳлай, гови хубай. Акира касе бигира, иншаалло ки аввалаш худо баракат меорад. Ай худо умед дорум баракат меорад. Бародаро, мана ҷӯшиданош. Гусала дар пеш гова ҳеч қапидагӣ нест. Мана ҷӯшиданош. Яхе одам ҳастан. Я бор шира рехтан ша, бор аҳамият дем бародаро ира. Мошалло, мошалло гуфта мегӯям. Ана беҳтарин гов. Сатила ядам пур мекунӣ. Басай? Шид қабул о. Ин ин як қафо. Диди халта холия. Дандонша. Дандонош мошалло буда, диди? 100%. Нағз да. Бия. Мана бародарон. Гова бинед. Мо дар ҳақиқат гови базеба. Гови базеб ира ҷӯшиданаша диде, на? Ҷӯшиданаш хеле зур буд. Гусалачашам иншолло зур. Мода гуфтем, а? Ҳо. Гусалачаш мода. Нархи тоқа ё яҷа? Не, сета бо як нарх мешавад. Сета бо як нарх, ҳа? Барои савдорам осонтар мешавад, а? Мега се моле ки 21 500 буд ку фалониш мега. Ду моле ки 19 500 буд фалониш мега. Як тамолча ки 15 800 буд, ана мол бисёр хеле гуфта чӣ мешавад? Бо рақамош набо гап мезанем. Шид гап нест. Хай дидем, тамошо кардем, ишида маълумот мезанем. Маълумотша метинем. Карпата гусолаша биёр. Ера гусолаша бинем бародар. Гусолаша мошалло ай. Нофаки гусолаша бин. Ягон мумкин ангус дарафтагида, хак моро хардаги. Ине иҷа биё маму. Хамш ки пас ки нофша бичарха. Зот айда зот. Шояд ягон бахай ангус дарафтаги, гусолаи нағз додаги. Мода, я? Ҳо, ҳо, мошалло гусола. Гусолаш мода. Гов аҳла ёша. И и инаи ҳар се ҳамин ҳол як нарх мешаванд. Шид гап нест. Ҳар сешам беҳтарин гов. Рақами 7, 8, 9 як нарх мешавад. 7, 8, 9, 7, 8, 9 як нарх мешавад. Биё сатила. Бародаро мана. Гусолаш мехӯрад. Гусола дар пеш говеш ки қапидагӣ нест. Карпат. Ана ҷӯшиданош. Чочошам бинед, дар рӯз давози хушрӯ ай. Мошалло ҳай. Синаша ина съёмка кай пеш бибинам мардум. Бас бидагиса? Қабул ҳоҷӣ, 100%. Дандонша биё ҳуй кунем. Мама Муҳаммадҷон сатила қаб. Най дандоноша бародар. Нағз ай мошалло. Ҳуйш. Лапотка борин дандон дора. Дораки ай пеш учаш намерафт. Мана бародар, баргаштанаш. Карпат меган, занг мезананд, ҳамин мардуми тарафи Кулоб бисёр карпат мега. Э, мошалло мастайда, маст бозӣ мекунад. Оҳу ай, оҳу. Мана бародаро. Ҳамин тарафи Балешикои Карпат ҳаракат кунед. Ба мо занг мезананд бародаро, фақат Карпат мепурсанд. Мо да Карпат биёр мегам, мо да гармай. Ина Карпат. Ина марама. Мошаллоҳ. Мошаллоҳ. Ман қафошам хуш аҳамият бародаро. Беҳад. Моли нағз. И буқа рафтагия ё не? Рост шагав иша намедонам. Хай ҳамон марда ки харидор занг мезана, ҳамин масъала дар кош боша, агар мо соҳиб шинос ҳамин ноҳияи худмона занг мезанем, мефаҳмем ки буқа рафтагӣ ҳаст ё нест. Ира ман аниқ мекунам то навор буромаданша, худо хоҳад занг зада аниқ мекунам. Шид гап нест. Хоб, инора гуфтем бародаро, сета якҷоя нархш мешавад. Боз маълумот ирам метем, баъд нархоша гап мезанем. Ай гови бақвата улум кардеса. Гусалаи нарай мода? Мода. Мода гусалаш. И ҳар се я нархе гуфтагӣ. Буҷу шу? Чочора аҳамият тема. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Акни ҷӯшиданоша мебинем. Аҳлишта ягон гап нест бародаро. Ягон ҷоша ҷумондагӣ нест. Ира ҷӯшиданаш ябор аҳамият тем. Ҷӯшиданаш як темаи алоҳида. Қабул оҷи 100%. Е мошаллоҳ хеле ҷӯшиданда. Я биё пеш биё, хеле биҷӯшон ку. Мулоими я биё. Ира минем бародаро. Беҳтарин. Мошаллоҳ баъд ефа. Гап нест. Биё. Дандонош. Ҳама вақт Азамҷон. Собанча пуштиш. Ҷуҷаи фил меган. Ҷуҷаи фил. Ана ине ки бақа рафтагиш аниқай. Мамурҷон. И да бақай сементал гуфт мондага ида. Як бо як мошина тақрибан да гуфт. Аёдум бироварам. Ишам аниқ мекунем иншааллоҳ. То навор биромаданша халқ савол абути агар ҷавоб метем. Отвеча метем худо. Шид гап нест. Мана бародар. Кай бақа рафтаги. Ине ки аниқ рафтаги бақа мумкин як мошина. Гусола раби маста. Исми Азамҷон бояд аз съёмка хушрӯ биёяд. И гови ҳастае ки муҳтоҷи таъриф нестаед. Ҳамин видеоро бинед, маълум аст худаш. Нархҳоро аҳамият додеси, ман қимат мондесам мардум. Иншоаллоҳ нархҳо сабук аст. Иншоаллоҳ нархҳоро нархе мондесем ки худо хоҳад касе бигира, баракат бигира. Анаку сетара якҷоя нархша гап мезанем бародаро. Сета гови зури зур. Ҳоҷи нархҳоша бигем ака. Нархҳои ҳар сеша? Я 35 ҳазорӣ бимонем амо. 27,5 ҳазорӣ. 27,5. Ҳар сешам 27,5 ҳазорӣ. Муомила, доставка ҳаст. Бародаро мана беҳтарин нархҳо. Ҳамин хоҳиш карда будем, ина хоҳиша. 27,5 ҳазорӣ. Иншааллоҳ бо амри Худо нархи ман мондаистам. Касе бозорро бидона агар раҳмат мегӯяд, касе надона чизе мегӯяд, таваккалаш ба Худо. Шид қабул, иншоаллоҳ фаҳмидан уже. Хоб, мегзарем ба говҳои буғуз. Сета буғузи беҳтарин аст, говҳои бақувват бақувват. Ана ино буғузора сортировка кардагием да, буғузчиҳое ки хизмат мекунанд иншоаллоҳ дар хоҷагии одам. Хоҷагиҳои семиёи вазмин якун калон шири бисёр мефураш. Анам хеле говон ё. Иш моҳи 8 моҳи 9 шаи Мамурҷон. О вай кали калон қариб 6 моҳа шид. Иш 8 моҳа шид. Кали дигариш. Шикамша маълум ай. Қариб омада уже. Ё аҳлан ё шан ҳама хеле чизош ба иншааллоҳ ки ба гарантия чу. Мола ғавсӣ шабин. Мошаллоҳ. Биёем буғузи алара якум бикашем, там берем съёмкаш кунем. Мекунем ҳамаша. Бародаро мана дандоноша як бор бинед. Ин дандони гусалагӣ дора оле. Як таи тараф, куи тарафша бинед. Як таи дига ин таи тараф. Таи тараф. Шит, қабул. Бикаш. Мои наш дуромад, камтар синара ково карага. Ба зеби ҳасни ҷамоли и иншааллоҳ ки як кайфият ҳама гирифт. Биё, то охир биёй бача. Ино нархошон ҳар сеш я нархан буғузо. Шит, тамом, маълумотоша битем, баъд гап мезанем нархоша. Нашуд масъалаи чочошон кур пур шуд, хеле проверка карага беташвиша. Шит гап нест. Науташ кур нестай. Бикашиш. Бақвата, машаллоҳ. Машаллоҳ, машаллоҳ. Иҷа ҷои худиш дар банд. Уже сина када бародарон. Ҳо, сина када. Биё. Съёмка кардӣ? Окей, тамом нишон метиҳем аҳли паҳлиша нишон метиҳем мардумда. Ина аҳлиёш. Мошаллоҳ, халташа би айқафо, айқафо халташа би. Калониша мошаллоҳ, ира би. Ана ин гов худои таоло соқ саломат сабук шуда, ана ин ду се семья аст, ба ҳазар шир метиҳад. Иншоаллоҳ. Ина ки биё дандонша нишон метиҳем. Ин оғил да бисёр истаги мастай. Лекин хе аҳлай. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ай поём э дандонош нағз нағза. Шед қабул оҷи. Гова тарсум. Ай пеш биёз чочоша чӣ кунем чочош. Чочоша съёмка кунем ки мамурҷон ше. Мушон, мушон, мушон. Биё. Ина. Дидӣ мошаллоҳ чочош чӣ? Чочои рӯшани хушрӯ ай халтара дидӣ? Иншааллоҳ ба амри Худо касе бигирад ку ин молора ман раҳмат мешинам. Аввалаш Худои Худо умед дорам. Бале, шикои гови калони зотӣ бошад, ҳаракат кунем бародарон. Аҳлиша диден, дандонша диден, не рагаштанош. Бигардон. Бики, бики, амса. Бики съёмка бикун. Мошаллоҳ. Асп ина асп. Аспа бастем. Хай диден, ҳамаи маълумотоша диден. Аҳлишам, дандоншам, дигаршам. Акнун маълумоти ира метиҳем, баъд нархоша гап мезанем. Ана нарх иш. Нархи ҳар сеш як нарха. Иҷада ки фарқият доранд ай ҳамдигаршону мо як нарх мемонем барои осонии савдо, вақт камо зиёд скидка доранд. Баъд ин шайуш фарқ мекунад скидка карданаш. Ина. Ия чӣ маълумот битум? Ин 8 моҳа буғуза. Ше, ше. Биё ина. Ин аҳлиёш, чочошон ҳамаш кор мекунад. Ин аҳлишам мошаллоҳ аҳлай. Намезанад челеси занак ай хона ҳамсоя биё. Ина қайқафо халтаи синаша бибин. Ина. Мамурҷон, пеш биё. Ба ҳазр тамошо кун халташа. Наворда биё. Ина аҳлиш. Беҳазр. Ғавси молади биё дандонша кунӣ. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина дандонош. Мана дандонош бародарон. Эм хурҷан дидӣ? Шит қабул оҷи. Раҳ бигардон. Ҳо, як бор рагаштаноша бинем дига. Ина. Иншоаллоҳ ки ҳамаша маълумотоша пурра додем. Оста оста барки азан. Ин ҳами коро ҳамаш меҳнатай бародарон. Ана баъд мега ки дора яктаи лайкора монед. Чӣ хел мега ту гова мега да як рӯз ду рӯз тамом шидан гова мега 10 та 15 та гов. Ин қадар азоб мекашем ма барои мисол реклама фақат нест ку охи. Мега худ барои реклама мепартоям, хел реклама мекунӣ говои савдошудагира. Э субҳоналлоҳ, ин азоб мушаққати мо барои фақат реклама. Қафош як бор бинед, ғавсишам. Ина. Рост бира азоб. Мони оғил брава, меқапем шуда онҷа. Монеш оғил брава. Ғавсиш бародар. Ҳоҷи биё нархша бугӯ акун. Биқавая биё нархҳои ҳарсиша бигем, охвай шӯй карда бирафта. Оғил. Эм хеле рафта. 28,5 ҳазори Мамурҷон. 28,5 ҳо, баланд намемонем иншааллоҳ. Мола касе биё навор, ман намедонам наворда чӣ тофтаеста. Биё ай пеш мола тамошо бикуна, баъд бигира. Молда просто иншааллоҳ ба амриқдор кайф мекунад тамошо шуда. Ана бародарон. Вале ба як хеле бо мегӯянд ки чӣ хел шид мега зоидагиҳо ҳама мегӯянд нархош 15 ва 800 ам рафт мега арзон арзон арзон. Баланди баланди зоидагӣ та 27 монеси, се та буғуза 28 монеси бегусола. Лекин мухай мол то мола дора, мол фарқ дора ку ҳамдигараш. Конечно. Хоб навори мо тамом шуд, дар инҷа ба поён мерасад. Хай касе мегира Парвардигор насибаш бикуна, баракат биёва. Ана. Морам баракат биёем. Гап ҳамун гап. Худо аки парвардигор кардем туғри бигиранд хонаи ҳар кадоме. Худои накарда агар ягон проблема кард ягон таш возврат қабулай. Моло молои нағзан. Проверка карага ина я бургаша тамошо бикун ина. Хоб бародаро навора ҷамъбаст мекунем. Лайку аёд набурая. Тамошо кун. Касе мегира барака ёба. То ҳозира ҳам касе гирифт. Иси биёр я бургаша ҷон ҳамира. Ҳамира я бурга иси биёр. Ай шумо фақат дастгирӣ. Дастгирӣ чия? Якта комментар, якта лайк. Синаша я бор тамошо кун Мамуд ҷон. Чочора би хе дистанция чочора. Биём я бор бикаш соягида. Аки бахшиш навор камтар зиёд мешавад. Гап нест. Иншоалло мефаҳмам ҳапсчико. Бигардон биё, бигардон биё. Бигардон биё. Ҳайка. Мошолло. Меова ягон литрак шир бихӯра ха кам мардак. Ин барои навхона. Пулша қимат намондем, карпачак ёли гусола. Ягон дандон накафонда. 15800 сум мондам. Доставка бикунам. Бо скидка бикунам, ба хонаша бибарам. Чия ба худо баракат биёвам одам. Бародаро, саломат бошед. Наворҳои зур зур ҳоли айпеш аз канал дур нашавед.